ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунен ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунен. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунен ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавен. аллакай имшаб, аниқтара шаби 9 ба 10 декабр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангвари вазни 61 кг Сонг Ядонг ва Крис Гутеррес вомехӯрад. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазин Энтони Смит зидди Халил Раунтри ва муҳориба дар вазни сабук Насрат Ҳақпараз зидди Ҷейми Маларки. турнир имшаб аз соати 3:30 ба вақти Москва ва 5:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷо пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. тобови ҷангвари вазни нимёна UFC Шавқат Раҳмонов гуфт ки муҳорибааш зидди Стивен Томпсон чӣ гуна мегузарад. ҳамаи кор аз он вобаста аст ки ӯ чӣ гуна ҳаракат мекунад. аммо ман фикр мекунам ки бозии ман дар стойка аз стойкаи ӯ ягон камӣ надорад. фикр мекунам ки ман ӯро дар стойка шикаст дода метавонам. ягон кас ӯро дар стойка шикаст додагӣ нест, аммо ӯ баъзе вақт зарба сар медиҳад. ман боре ҳам дидагӣ нестам ки ӯ бо тариқи сабмишн шикаст хӯрда бошад, аммо ман дар ёд дорам ки чӣ гуна Энтони Петтис ӯро ба нокаут равон карда буд. барои ман аз ҳама асос ғолиб шудан аст, аммо албатта ман кӯшиш мекунам ки ӯро фавран шикаст диҳам, мисли ҳамавақта, гуфтааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки Шавқат Раҳмонов рекорди 17-0 дорад ва ӯ ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. ягон муҳорибаи ӯ то қарори доваро рафтагӣ нест ва акнун ӯро саҳарии 17 декабр дар турнири UFC 296 муҳориба зидди Стивен Томпсон интизор аст. дӯстон, шаби гузашта финали гран-при PFL Европа баргузор гардид ки дар финали гран-при вазни 61 кг варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров бо варзигари ирландӣ Фрэнс Мламбо вохӯрд. муҳорибаи онҳо аз 5 раунд иборат буд ва онҳо барои $100,000 ва камарбанди PFL Европа муҳориба гузарониданд. аллакай дар мобайни дуюм раунд Хуршед Қаҳоров рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғолиби гран-при вазни 61 кг PFL Европа шуд ва ҳамчунин ӯ соҳиби камарбанд ва $100,000 гардид. мо Хуршед даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. акнун Қаҳоров чемпиони вазни 61 кг PFL Европа шуд. тобови ҷангвари вазни миёнаи UFC Пауло Коста боз ба душмани деринаи худ Ҳамзат Чимаев визов дод. ман аз UFC сахт хоҳиш кардам ки муҳорибаи моро бо Ҳамзат ба турнири Арабистони Саудӣ кӯчонанд. муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи 5 раунда. фикр мекунам ки аз ин муҳориба дида зӯртараш барои ин турнир нест, чунки ин муҳориба дар Арабистони Саудӣ маънои хуб дорад. ман бо шодӣ ӯро дар он ҷо шикаст медодам. аммо ба назар чунин мерасад ки худи Чимаев ин чизро намехоҳад, навиштааст Коста дар Твиттер. бояд қайд кард ки Пауло Коста ва Ҳамзат Чимаев бояд ки дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби меҷангиданд, аммо Коста осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ камару усман баромад ки Чимаев дар ин муҳориба бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.